масҷид агар пир шавад, кӯҳна шавад, вайрон карда аз нав сохтан мумкин, бо мақсади аз нав сохтан. аммо касе ки бо мақсади бад дидан вайрон мекунад кофир аст. касе ки масҷида вайрон мекунад ё бо мақсади ҷоша дигар чиз кардан. масҷид то рӯзи қиёмат бояд масҷид бимонад. ҳатто мадрасаи исломӣ кардан нодуруст аст. ҳатто мегӯянд ки агар фаразанд ба як деҳа беморӣ вабо омад, табибҳо ба ҳамин хулоса омаданд ки мардумро бояд аз ин деҳа кӯчонида шавад ба дигар ҷо, ба ҷои бехатар. мардума мекӯчонанд, хонаҳои ҳама вайрон карда гирифта мерад. ин заминҳои зироатӣ мешавад ғайри масҷид. масҷид бояд масҷид бимонад. масҷида вайрон карда намешавад, фақат ба як хотир аз нав сохтан. бинобар ин бародарое ки имрӯз шумо зинда ҳастеду боботон, падаратон, бобоҳотон ё ки худатон масҷидҳои дароварда гирифтед. дар замони шӯравӣ бисёр одамҳо ин кора карданд. дарҳол аз он ҷо халос хӯред. ҳаққи масҷида ба масҷид баргардонед. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам касе ки як ваҷаб замини каса, замини як ҳамсоя боша, як одами бекасу бечора зулман кашида гирифтед. шумо қудрат доред, шумо одам доред, шумо коғозу қалама мефаҳмед, аз дастатон бисёр корҳо меомадагӣ шудааст. мошоаллоҳ. ҳамина акун барои чӣ истифода бурдед? барои хони ҳамсояи мазлум, барои кӯчаи мардума дароварда гирифтан ба сарф кардеду ҳамин доногитона ҳамун ҷоҳои қонунӣ кардед. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам касе як ваҷаб замина ноҳақ гирад, рӯзи қиёмат 7 қабаташ кади ба гарданаш бор карда мешавад. ҳатто баъзе уламо мегуфтанд ки кадом одаме ки рӯзи ҷумъа ҳамин масҷиди ҳаром, масҷиди набавӣ ва оварда ба ҷойнамозошу андохта мемонад. худаш намераду як намояндаша, як шофёр ронандаша ё як хизматгораша ё як коргараша мефирӯзонад ки рафта ба ман ҷо гир ва баъд ин таровеҳ ё ки намози ҷумъа мебиёду бе навбат, бе азобкашӣ омада ҷои боли ҷойнамоз мешинад. уламо мегӯянд ки ҳамин одам зулман ҳамин як ваҷаб замина гирифт, чунки ин сазовор не. сазовортарин одам ба сафи пеш он одаме ки аввал шуда омад. як одам меҳнат карда ози масҷиди набавӣ, агар рӯзи ҷумъа хоҳед ки даромада дар дохили масҷид хонед, соати 9 бояд дароед. ҷумъа соати 1 ба 9 ба одаме ки медарод бояд соати 8, 7, 6 бояд ҳаракат кунад аз хонаш. баъд аз соати 9 то яке чашмаш хобаш мебиёд, ҳамунҷо сабр карда торат нашикаста мешинад. азоб кашида одам сазовори он ҷой шудагӣ аст. лекин як одам мебиёд соати 12 аз сабаби он ки ҷойнамозаш барвақт мондагӣ ҳамун ҷое мегирад. уламо мегӯянд ки ҳамин ҳадис вайам дар бар мегирад. кадом одаме ки як ваҷаб замина зулман гирад, рӯзи қиёмат 7 қадам, ин замин 7 қабат аст. яъне 7 қабат замин то қаъри замина ба гарданаш бор карда мешавад. аку чӣ бошад вай замини ҳамсоятон, замини як камбағал не, замини як одам не, замин масҷид аст. хасми шумо, даъвогари шумо масҷид, соҳиби масҷид аллоҳ аст. вой бар ҳоли касоне ки масҷидро дароварда гирифтед. агар шумо накардагӣ бошед, боботон карда бошад, падарҳотон карда бошад, охир хоҳед ки онҳо камакак аз оташи дӯзах сабук шаванд, шумо ҳам ҳаққи масҷида гардонед ба масҷид. касоне ки масҷида чойхона кардед ё масҷида ҳаромхона кардед, баргардонед пеш аз он ки ба бадтарин балоҳо шумо, фарзандотон, набирагонатон, 7 пуштатон пеш аз он ки гирифтор шавед, пеш аз он ки пушаймони ин дунёю охират шавед, ҳаққи масҷида баргардонед. замин аз они аллоҳ аст, ҳамаш аз они аллоҳ аст. лекин масҷидҳоро буютуллоҳ гуфтааст. дар ҳадисҳо ҳам омадааст масҷидҳоро хонаҳои аллоҳ гуфтааст. ҳолон ки замин ҳамаш аз они аллоҳ аст ва ин замин як махлуқи кӯчак аст дар назди Аллоҳ таоло. бубинед офтоб чӣ қадар аз замин бузург аст, лекин дар назари чашми мо мисли як тоқӣ менамояд. ва офтобе ки ин қадар бузург аст дар пеши осмоне ки фақат дар боли мо ҳаст, чӣ қадар кӯчак аст. ин осмони фақат дунё, фақат осмоне ки мо дар боло мо мебинем. ҳамаи осмон, ҳар рӯз осмон бо ҳар як дақиқа 300 000 километр дароз мешавад, васеъ мешавад. ва инна ламусиун 1400 сол пеш Қуръон гуфт ки мо осмонро васеъ мекунем. дар асри 2021 мардуми
علمدار فهمیدن که علم اثبات کرد که آسمان وسیع می شده است. این فقط آسمان یک است و این 7 قبض آسمان، 6 قبض آسمان با تمام مخلوقاتش در نزد آسمان هفتم مانند انگشترین دریا صحرای بیابانی کلان است. آسمان 7 قبض آسمان با تمام مخلوقات و موجودات که آسمان هفتم همه را احاطه کرده است در پیشگاه کرسی مانند یک انگشترین در صحرا هست. همه این 7 قبض آسمان و کرسی در پیشگاه عرش پروردگار مانند یک انگشترین در صحرا هست. این زمین یک مخلوق کوچک است. الله اکبر معناش چی است؟ الله است، همه چیز بزرگ است. این آسمان ها از آن عرش از آن الله، تمام مخلوقات ملک از آن الله تعالی هست. این زمین همش از آن الله تعالی است، لیکن مسجد ها را خانه های الله گفته است تا اینکه من و شما ترسیم از اون یک وجه به آن زمین ها.